ҳамҷораи азиз, кӣ мехоҳад аз ҳамин лайм як гармхона кунад, траншея кунад лайм. ҳозир нархашро нишон медиҳам, роҳат мекунед. 91 сомону 50 дирҳам. Чӣ ба лимон мекунед, лайм намекунед? Лайм аз хориҷи кишвар мебиёяд. Як гармхона кунед, як 100 дона ниҳол дорам. Кадом як гармхона кунад, ҳамин 100 дона ниҳоли лаймро ҳама гирад ва ҳамин нарх мефурӯшад. бинед. Бигузор ба 91 сомон нафурӯшед. Бигузоред ба 40 сомон, бигузор ба 30 сомон фурӯшед. Ин пули холику лайм. барои чи дар Тоҷикистон ба лайм таваҷҷӯҳ намекунанд. Ман овардам 200 дона, якта дута харидану ҳеҷ кас гармхона накард. 100 дона мондагӣ аст, марҳамат муроҷиат кунед. Дар ҳолати нашонамо аст, стаканчик даст, дар сатилча ҳаст. гирифта бурда шинонед, марҳамат харидорӣ кунед, ниҳолашро аз ман. дидед? ҳама лимон 8 сум, 5 сум, 10 сум мекунад. ҳаминам лимон аст. ҳаминам ҷои лимонро иваз мекунад. аз лимон туруштар аст, лекин қиматашро дидед? Навад як сомон, 92 сомон қариб, 91 сомон 50 дирҳам.